бача, чӣ бало зайдатира? Чӣ хавф уфтоди ту? напарсак, рафт, хонам сӯхт, рафт тохи рафт. И чо кард як равшантар гавзан куҷо рафт? Чӣ хел сӯхтӣ ту? Бо панҷагул рафт тохи, қаҳр кард хонаи очаш рафт. Ту як даҳайвозӣ. ҳавсалаи як ҳамун дили панҷагула гирифтана надорӣ. Намедонам ака, бовар кун, намедонам, чӣ гапе худмам намедонам. Ман роҳи ҳалли панҷагула гаштамша медонам. Чӣ ака? Ҷон тагардам бугу ака роҳи ҳалаш чи ай? Бугудам панҷагул бигарда бия. Гарданам ҳамин хел дард кадиса ки. роҳи ҳалли ин масъала анами паҳлавон. Паҳлавон? охир баъди ира истеъмол кардан ку организмта аз нав барқарор мекуна, простатитта нест мекуна, иммунитетта мебардора, гардиши хуна хуб мекуна. Хулас бодри мешавӣ, бодри. И қатариф шуда нест, и оригинал ай? Мусафоҷон, хафа кардистима. И ку ай источникаш гирифтаги ай. Оригиналша ту ай ширкати зиёратшод меёвӣ. WhatsApp, Telegram имоҳои мо бинавис. нархша ва чӣ гуна доставка карданша барот мефиристам. Чӣ хел фаҳмидӣ? Кума раиса? Ма Гап нест, ҳазор омад ака. Баъд ай раис бурдан ҳатман бо меон хабар мегирам. тамом? Проблема нест охи бародарам. Худо нигаҳбон. Бо паҳлавон бошӣ. Хуб, ҳазор омад. ширкати зиёратшоб бо ҳиҷома ва маҳсулотҳои гиёҳӣ аз ҷумла табобати гаймарӣ дар шаҳри Москва дар хизмати шумо аст. шумо метавонед худи ҳозир фармоиш диҳед тамоми маҳсулотҳои гиёҳӣ ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон. барои маълумоти бештар рақамҳое ки дар рӯи навор аст муроҷиат кунед.